ватандӯстӣ ва худшиносӣ ва худогаҳии миллӣ аз падидаҳои иҷтимоӣ ҳар як шаҳрванд манша гирифта, асоси онро меҳру муҳаббат ва садоқат ба ватан ва омода будани инсон ба боло гузоштани манфиатҳои миллӣ аз манфиатҳои шахсии худ мебошад. Ташаккули ин падида дар давраҳои гуногуни таърих исботи он аст, ки халқи тоҷик аз азал меҳанпарасту худогаҳ, нигоҳдорандаи фарҳангу тамаддун ва посдори забони миллии гузаштагони хеш мебошанд. Бо мурури замон ҳисси дилбастагӣ ба сарзамини аҷдодӣ ва забону фарҳанги ниёгон ба миллати тоҷик муяссар гардид, ки бо дарки вазифаҳои шаҳрвандӣ дар назди ҷамъият масъулиятшинос бошанд ва соҳиби давлати соҳибистиқлоли худ гарданд. ифтихор намудан аз дастовардҳо ва фарҳанги кишвар бо хоҳиши худ маҳфуз нигоҳ доштани хислат ва хусусиятҳои фарҳангии он, ҳимояи манфиатҳои халқу ватан сифатҳои беҳтарини ватандӯстӣ мебошанд. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат таваҷҷӯҳи бевоситаи ҳукумати кишвар барои дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ тарбия намудани насли наврасу ҷавон бештар гардида, омӯзиши ин раванд дар тамоми сохторҳои илмию таълимӣ ба роҳ монда шудааст. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ, ҳимояти марзу буми кишвар ва нигоҳ доштани оромиву осудагии мамлакат низ аз худшинос, худогаҳ, содиқ ба давлату миллат ва ватандӯсту меҳанпараст будани ҳар як шаҳрванди кишвар дарак медиҳад. дар замони ҷаҳонишавӣ ва таҳаввулоти гуногуни олам, худшиносии миллӣ ва ифтихори ватандӯстӣ яке аз рукнҳои муҳими фаъолияти ҷомеаи мутамаддин ба шумор рафта, ҷавононро мебояд ба гузаштаи худ бештар таваҷҷӯҳ кунанд ва аз осори ниёгони хеш бархурдор шуда дар ободкориву созандагии диёр саҳми бориз гузоранд, зеро Тоҷикистон давлати ҷавонон аст ва ояндаи кишвар низ дар дасти худи онҳост. имрӯз худшиносии миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ ва садоқат ба ватан яке аз пояҳои муҳими давлату давлатдорӣ ба ҳисоб меравад, чунки давлат бе миллат вуҷуд дошта наметавонад ва дар ин баробар миллате ки худро намешиносад, ба арзишҳои миллии худ эҳтиром намегузорад, он миллат соҳиб давлат буда наметавонад. ҳамин ҳисси ватандӯстӣ буд, ки миллати мо ба ҳеҷ як мушкилӣ ва фиребу найранги ашхоси бегона нигоҳ накарда, ваҳдати миллиро дар кишвар пойдор намуд ва истиқлолияти комили давлатиро нигоҳ дошта, баҳри ободониву созандагӣ камари ҳиммат мебандад. бинобар ин ҳар як фарди ҷомеаро зарур аст, ки дар ниҳоди худ ва фарзандон ҳисси ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, инсондӯстиву масъулиятшиносиро бештар намоянд ва таъриху тамаддуни оламшумули халқи тоҷикро аз худ карда барои ҳифзи арзишҳои милливу фарҳангӣ саҳми арзандаву созгор гузоранд. Фаридуни Субҳон, Дилшоди Хушбахт, Ахбор.